салом алайкум дӯстони азиз. Хуб омадем дар дарси ҳафтум курси HTML5 кор бо рӯйхат. Хуб имрӯз мо кор бо рӯйхат мегзарем. Ин дарси кӯтоҳакакай ман просто худам нависим копироватш кардам, просто ставид мекардам. Шаҳр нест ман бисёр нависам. Инҷа овози ман мефаҳмам ки чия. Якам рӯйхат, яъне ки рӯйхата мо теги UL қати саздад мекунем ва OL қати. UL-ш рӯйхати маркерӣ месоза ва инаш бошад рӯйхати номератсионӣ, яъне ки 1 2 3 4 автоматически худаш. Инҷа метавонем ягон шеър бинависем ё ки мо дар менюҳо истифода мебарем. Мисол менюҳои ин хел менюда, мисол не хел менюда истифода мебарем. Дар CSS бисёр истифода мебарем. Хуб ман ҳозир саханӣ мекунам, навид мекунам. Мана якамаш OL мо сохтем. Бинем ки аз бар 5 пиксел гирифт. Аз барш 5 пиксел мақсад дуртарак маркер сохт. Метавонем ки дар CSS маркерҳоро зимнӣ кунем. Дар HTML мешавад, но HTML дар ира кор намегирем, лишин ист. Хуб дуюмгиш инашам 5 пиксел аз инҷа партов ва рӯйхатшон 1 2 3 мақсад мо чанд қаби бисёр қадам гирем лиора мен инҷа. Вақти мо лиора чанд қади бисёр кунем ва ин номератсия бисёр ҳисоб қадам мегирад. Но ман намекунам, ба фикрам ки шумо фаҳмидиш, худам кунед ёд бигиред. Хуб ман инҷа просто як шеър нависам. Мадаи шеър мақулай ба хотирам нависамш. Хайр дар тема гап намезанем, майлаш. Мақсад ки ду намуди рӯйхат мешавад, намуди дигараш мешавад, но он намудша ман вапша истифода набудам. Ман шумо тавсия мекунам ки дар кор нест. Агар мехоҳем просто справочник занем дар интернет ё ки дар сайти мадароин ба зудӣ мебарояд ammo.tg метавонем ки дар иҷаам дароем ва бинем. Но ҳозир дар интернет нест. Хуб ҳамин бо дарси имрӯзаи мо. То дарси дигар дар паноҳи Худо. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.